ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ғариб, мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз 25 ноябри соли 2024 навор кардам баъри шумо. имрӯза мошинаи арзон бисёртар мондагем, хулоси гап маъқултон мешава. ба ҳазур навора тамошо кунед. Бардорҷоно, агар ки шумо дошта бошед мақсад мошин ва ё ки хона барои дар эълон гузаштан, барои савдо кардан, метавонед ки ҳатман дар ҳамин рақами рӯи навори мо занг бизанед. WhatsApp ҳаст, Telegram ҳамаш ҳаст. бардоро чӣ мол маҳсулоте доред, тариқи маълумотош, суратҳош равон кунед. дар наворҳои оянда насиб боша мисли ҳамаи инсоно реклама гузорӣ мекунам. бардор, агар дар ҳамин канал нав омадагӣ бошӣ, лайк, подписатсияро фаромӯш намекунем. навори имрӯзаона ба ҳазур тамошо мекунем ва пеши мошинои хуб гирифтагем. баъри шумо маъқултон мешава. хулос, дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои азизтон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз umi канали мо Савдо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, ба эълони якуми имрӯзон мегзарем. инак эълони якумон Daewoo Nexi ба мо акамон равон карданд. хулас гуфт ака мера бигир рекламашка. дар шаҳри Навай айни ҳол солуш 1995. абё моторш 1.6, нархаш 20,000 сомонӣ, коробка механика. дӯстон, рақамои акамон мондагием 933 37 74 94. ҳамида ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. дар шаҳри Навай 95, 20,000 нархаш гуфтеса айни ҳол. хулас абё моторш 1.6, ягон хел дард надорад. мошин бо плюс и 8 моҳи дигаи ҳуҷҷат дора. бално 80% хадовош нормални. алиш намешавад, танҳо пул дар кора. бардоро 4 дар электропакетош кор мекунад. хулоси гап акамон меяд ки газ қимат чидай, бензин қатӣ рафтесем, мошини ранги самолёт мерава. хулас состояни мошини хуб, ҳолаташ нағз. барзаме ки 20,000 мондагай муомила дора, муомилаи хуб дора. бардоро муомилаи хуб дора. ҳатман аз umi канали Авто ТВ занг бизанед, чотка муомила мекунам бо хаттон. ба эълони Димон мегзарем. инак эълони Димон ки Мерседес ба мо равон кардан. дӯстон, солаш 2008, айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. абё моторша бигирем 35, бензини холӣ, коробка автомат, нархаш 95,000 сомонӣ. боз муомилаи хуб дора аз номи канали мо. рақамои акамон мондагием ба плюс 392 978 1579. дар ҳамин рақамҳо ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. мошин ягон камодӣ надора, документ дора, ҳамаи ҷош электропакетни кор мекунад. полни мошин фулай, мотор, коробка гарантия қатӣ, хадавоиш кор надора. хулас кор надора хадавой. салонш тоза, чотка, салон кожа. бардоро мошин нозада, балонош зурай. абё моторш 35. дӯстон, агар касида маъқул боша, марҳамат занг бизанед. 95,000 мегад, боз муомила. ба эълони Сеймон мегзарем. инак эълони Сеймон Opel Astra F. ина бардорҷоно дар комментария нависонанд баъри шумо Astra F ки равон кардан монде. солаш 1996, дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 36,000 сомонӣ мегад, боз ҳатман муомила. бензин плюс газ, кузовш фургон, абё моторш 1.6, коробкаш механика. рақамои акаун 175 05 32 32 WhatsApp ва ҳам дастӣ. бародаро, чихе ки десте мошина состоянша, ҳолатша хитон ба чашми сар бад нест. вроди дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документ яксола, утилизатсия дорад, камодӣ надора. хулас акаун мега биё мошина аз наздик бибин, чотка муомила мекунем. боз агар ки дилат бо ором нашава, усто биги биё. ина марҳамат дӯстон, 36,096 сол Astra F имрӯзон дар шаҳри Душанбе. занг занед, маъқултон боша. агар ба эълони чорумон мегзарем. инак имрӯз Astra F бисёр шуданд. хулас солаш 1993, дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 20,000 сомонӣ, кам тарак задагия мошин, нозадане мошин кам тарак чикидагия, бензин плюс газ, кузов хеҷбек хай, абё моторш 1.6, коробкаш механика. дӯстон, вроди мошин бад нест, ҳолаташ итак бигирем хубай. бардоро
на ходу мегарда мошин. Рақами аккаунт 928 56 0006 WhatsApp ҳам дастӣ. На ходу гашти сай. Техосмотр утилизация нав 10 моҳ ҳаст. 4 баллонш нав. Зур мотор 100%. Ина марҳамат агар маъқултон боша, муомила бо тариқи телефон хеле муомила бо телефон намекунем. Аз наздик биём мега савдо дар болои капот. Яъне ба эълони панҷумон мегзарем инак дӯстон. Эълони панҷумон боз аст Раиф. Солаш ира 1991 дар шаҳри Душанбе. Ростига бардоро шумо бисёртар дар комментария нависонед ки аз Раиф бисёртар шава хулас. Ина баъри шумо аз Раиф мондем. Дар шаҳри Душанбе нархаш 23000 мега аккаунт бензин плюс газ. Хай кузоваш маълум ай хитонда. Абиё моторш 1.8 бардоро, 1.6 не 1.8. Коробкаш механика. Люк ҳам дора мошин. Рақамҳои аккаунт ба + 999 887 01 80 08 WhatsApp ва ҳам дастӣ шумо ҳатман метавонед ки занг бизанед, муроҷиат кунед, муомила кунед. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин задагӣ, пусидагӣ бигирем агар хел нест. Дар нархаш арзанда, любой хел бо устоби биё мега марҳамат. Проверка ки мошина исуса ҳай ки 100% табдилит мешава, хидат мегири мерай мошина мега. На марҳамат бинежелентуна. Ба эълони шашмон мегзарем инак. Эълони шашмон боз аст Раиф. ира солаш 1991 дар шаҳри Душанбе қарор дорад ин мошина. Чихеле ки дидесен салонаш тозаи бад нест, мошинча ягон грамм хеле задагӣ, китидагӣ надорад хулас. Нархша 22 мега аккаунт бензин плюс газ, кузоваш хеҷбек, абиё моторш 1.6, коробкаш механика. Рақами аккаунт 905 99 71 51. Дами рақамон аккаунт WhatsApp дорад, чихеле ки дидесен ва ҳам дастӣ. Ина марҳамат бардоро касоне ки аз Раиф маъқул бошад, цветиш сирх будаст бардоро ягон хел задагӣ надорад. Пусидагӣ, хирошидагӣ ҳам ҳатто надорад, танаш ростига мошин шиша. Мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100% тупча мошин. Мегири мошин молодёжни ҳай мекини мегарди бардор. Ина марҳамат маъқул боша ҷалянта бид. Ба эълони ҳафтумон мегзарем инак. Эълони ҳафтумон я мошини серьёзне ки мондагии мардоро BMW-ра бераҳмаш меяку. Солаш 1996 дар шаҳри Душанбе қарор дорад айни ҳол. Нархаш 40000 сомонӣ бензин плюс газ. Кузовиш седан. Абиё мотораш даҳай бардоро. Салонша бинем бардоро чихе чотка. Рости гап хидам да маъқул шид мошинча, рости гап тупча кардагӣ сирпака ёхи мошин. Абиё мотораш д, коробкаш механика. Рақами аккаунт 918 83 19 50 WhatsApp ва ҳам дастӣ. Мошин як даст гаштагӣ мега. Состояниш 100%. Дар нарх навои худаш рости гап арзанда. Ина марҳамат дӯстон, касоне ки BMW 5 серияс хар ҳастен, желанитона бибинен, рафта мошина аз наздик як проверка кунен, боз ҳай кунен, исӯса важдане кунен, хулас маъқултон бошад агар барен калитоша ай дасташ бигирен. Ба эълони ҳафтумон мегзарем инак. Ба фикрам эълони ҳаштумат хай ҳафтум шидаст, ҳеҷ гап надорад. Эълони ҳаштумаш мегем. Daewoo Lacetti солаш 2006 дар Бохтар, яъне ки дар Қурғонтепа айни ҳол қарор дорад мошин. Нархаш 26000 сомонӣ, боз ҳатман муомилаи хуб карда мешавад. Бензин плюс газ, кузовиш седан, абиё моторш 1.6 бардоро. 4 дал электропакет ҳамаш кор мекунад, чихеле ки шумо хитон дидесен бардоро. Салонаш кожа, мошин даронаш тоза. Кузов седан, абиё мотор 1.6, коробка механика. Рақами аккаунт 887 96 006. WhatsApp ва ҳамдастӣ метавонед ки занг бизанед, муомила кунед, муроҷиат кунед. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Занг зане мега, не ки мошин ҳуҷҷатиш бучидага бардоро. Ҳуҷҷат надорад. На хадои мошин ягон камбудӣ надорад. Марҳамат ҷалянтона бинен. Инак ба эълони ҳаштумон мегзарем. Hyundai Elantra солаш 2005 дар шаҳри Душанбе айни ҳол. Нархаша 38000 сомонӣ мегад, боз муомила Elantra-ра. Бензин плюс газ, кузовиш седан, абиё моторш 1.6, коробкаш механика. Рақами аккаунт 004 55 33 22 ва ҳам WhatsApp, ҳам дастӣ.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, хадавой ҳамаш 100% мега. срочно пул дар кора барои ҳамин фурӯхтесамаш. ина марҳамат дӯстони азиз, касе ки элантрахар ҳаст, солшам канана даст 2005 дар душанбе айни ҳол мошин. ҳолатша гуфтем састаянша гуфтем бад нест. ина марҳамат касоне ки элантра мехарен 38000 мегад боз муомила. занг зая камонда муомила кунем бардоро. ба эълони ниҳамон мегзарем инак. эълони ниҳамон беҳад эълони зурай бардоро. табъи дилтон мешава. Toyota Fielder солиш 2014 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Динабуд нарх дорад. хулас як нархаш 59900 сомонӣ. Обши нархша бигирем агар 86200 сомон. Бензин плюс гибрид. Агар касе ки гибрида надона бардоро, дар комментария бинависед ки гибрид чиай, маш мода маъноша мефаҳмонам. ҳаст инсоне ки мақсад намефаҳманд. кузовш хеҷбек бардоро. Аби моторш 1.5, коробка автомат. рақами аккаунт 907 91 37 47. аккаунт дами рақама ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ дорад. шумо метавонед ки ҳатман муомила кунед, муроҷиат кунед. срочно нархаш берастамош ка $10450. обиш бигирем агар 86200 сомонӣ меғалта бардоро. Toyota Fielder имрӯзон 2014 яъне ки мошин навбаромад. истеҳсолш бардоро ҷопонай. ба любой нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон доставкаш дар 25 рӯз мераса. ина марҳамат бардоро занг занед. дӯстон, ба анҷоми барнома мерасем. ба ҳаминҷа аз шумо миннатдор ҳастам. баъри меҳнатҳои мо як донаи лайка фаромӯш намекунем. дӯстон, дар ҳамин канал ҳатман обуна бошен. агар ки шумо ҳам дошта бошед мақсад мошин ва ё ки хона барои савдо кардан, яъне ки барои дар эълон гузоштан дар ҳамин ютуб канали мо, ҳатман метавонед ки ба рақами мо муроҷиат кунед. дар наврҳои оянда мисли ҳамин инсоно насиб боша мегирем, эълонтон мекунам. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед. наври моро тамошо карда аз шумо миннатдор ҳастам. дӯстон, то наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худошер бачаҳо.